дар беморхонаи марказии шаҳри ҳисор ҷиҳати дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2024-2025 бо гармӣ таъмин намудани шӯъбаҳо системаи гармидиҳии ягона тавассути ангишт фаъолият мекунад. бо мақсади бемушкилӣ гузаронидани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2024-2025 дар беморхонаи марказӣ ва муассисаҳои зертобеи он 106 тонна ангишт ва 1080 литр сӯзишворӣ дастрас гардида, имрӯзҳо ҷиҳати бо гармӣ таъмин намудани шӯъбаҳо аз ин маводҳои сӯхти захирашуда самаранок истифода бурда мешавад. ҷиҳати таъмин намудани шӯъбаҳо бо барқ дар ҳолатҳои эҳтимолӣ як адад генератори барқдиҳандаи 60 киловатта насб карда шудааст ки ба таври худидорашаванда фаъолият мекунад. дар баробари ин барои таъмин намудани беморони бистаришуда ва кормандон бо хӯроки гарм миқдори зарурии маҳсулоти озуқаворӣ захира гардида, беморон давоми шабонарӯз як маротиба бо хӯроки гарми парҳезӣ таъмин карда мешаванд. беморхона бо ангисан таъмин мебошад, яъне ки 106 тонна ангисан таъмин карда шуд ки дар зертобе беморхонае ки ба беморхонаи марказии шаҳри ҳисор тааллуқ доранд ба онҳо ҳам тақсим карда шуд ва дар беморхонаи марказӣ ҳам ангисан таъмин мебошад ва шабакаи гармидиҳии ягона дар беморхона мебошад ки ба ҳама шӯъбаҳо таъминоти гармӣ мутамарказонида шудааст. айни замон беморхонаи марказии шаҳри ҳисор дорои 288 кати беморӣ буда аз 13 шӯъба ва бахшҳои ёрирасон иборат аст. ҳамзамон 8 муассисаи зертобаи беморхонаи марказӣ бо 320 кати бистаринамоӣ ҷиҳати таъмини дастрасии аҳолӣ ба табибон дар деҳоти дурдаст ва маркази шаҳр фаъолият мекунанд ки барои сипарӣ намудани давраи тирамоҳу зимистон бо ҳамаи маводҳои лозима таъмин карда шудаанд. масъалаи беҳтар намудани шароити муассисаҳои тандурустӣ дар барномаи рушди иқтисодию иҷтимоии шаҳри ҳисор барои солҳои 2021-2025 дарҷ гардида, ҳоло бо дастгирии ҳукумати кишвар ва шарикони рушд дар шӯъбаҳои бемориҳои кӯдакона, таваллудхона, ҷарроҳӣ, ошхона ва ҳуҷраи либосшӯйӣ корҳои таъмири куллӣ оғоз гардида, сардхона ва маҷлисгоҳ аз навсозӣ шуданд. ин бевосита бо ёрдами ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр коромо пеш рафтааст, яъне ки дар шӯъбаи таваллуд, дар шӯъбаи ҷарроҳӣ боми шӯъба пурра таъмин карда, болопӯш пурра иваз карда шудааст. аз он ҷумла дар дуни шӯъба ҳам таъмири куллӣ гузаронида шудааст ва инчунин дар беморхонаи сироятӣ ҳам таъмири куллӣ гузаронида шудааст ки барои табобати беморон ва ҳамчунин барои шароити хуб барои табибон ҳам шароит муҳайё карда шудааст. ҳоло бошад дар беморхонаи марказӣ 119 табиб ва 548 нафар кормандони миёнаи тиб ҷиҳати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ фаъолият менамоянд. шӯъбаи кӯдаконаи беморхонаи марказии шаҳри ҳисор дорои 30 кад мебошад. аз ин 5 кадаш оиди кӯдакони бемории навзод ва 25 кати дигараш оиди бемории соматикии гуногун. барои боз беҳтар шудани хизматрасонӣ нисбати кӯдакони бемор, шӯъба имсол дастгоҳи нави оксигенератор гирифт, дастгоҳи нави нафаси сунъидиҳанда дастрас карда шуд ки боз барои беҳтар намудани хизматрасонӣ оиди кӯдакон хизмат мекунад. мавриди қайд аст ки ин ҳама ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати хубтару беҳтар ба роҳ мондани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид баҳри фаъолияти пурсамари кормандони соҳаи тиб равона гардидааст. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор, ахбор.